санаи 19 декабри соли 2017 аз тарафи кормандони полиси вилояти Тюмени Федератсияи Русия шаҳрванди Тоҷикистон модари серфарзанд ҳомиладор ки номаш Саноат мебошад, номаш тағйир дода шудааст, аз хонааш равуда шуд. Дар истиқоматгоҳи шахсӣ 7 нафар кӯдакон ки сину солашон аз 1 то 12 аст бе назорати калонсолон танҳо мондаанд. чӣ тавре ки сомонаи ура.ру хабар медиҳад, кормандони полис ба Саноат ваъда доданд ки пас аз тафтиши санадҳояш ӯро ҷавоб хоҳанд дод. 2 нафар кормандони полис маро бо нақлиёти хизматӣ ба бокс бурданд ки воқеъ дар кӯчаи Максим Горкӣ ҷойгир аст. телефони дастиамро ба кӯдакон партофта рафтам, мабодо маро ҷавоб надиҳанд, ба шиносон занг бизананд. модар на пагоҳӣ ва на рӯзона баргашта наомад, бинобар ин духтари калонӣ ба назди шиносҳояшон бирафт. онҳо кӯдаконро таом дода таскин доданд. модари кӯдаконро соати 8 бегоҳии рӯзи дигар озод намуданд. чӣ тавре ки Саноат нақл намуд, ӯро дар бокс як шабонарӯз нигоҳ дошта барои хӯрдани кулчаҳои қандӣ ва доширак доданд. 7 нафар кӯдакон бошад дар он замон дар хона танҳо монданд. Саноат аниқ намуд ки аз ӯ талаб намуданд ҷойи боздоштеро ки дар он ҷо ӯ қарор дошт ба ҳеҷ кас хабар надиҳад, гӯё дар хадамоти полис қарор доштани ӯ қайд нашудааст. тӯли 12 сол мешавад ки Саноат дар Тюмен зиндагӣ ба сар мебарад. дар шакли қонунӣ дар Тюмен аз қайд гузаштан имконият надорад. ба ман миёнаравон таклиф намуданд ки санадҳоямро барои супоридан ба шаҳрвандии Федератсияи Русия кӯмак кунанд, вале ҳаққи хизмат ба миқдори 70 000 рубли русӣ талаб намуданд. ман ин қадар пул надорам, мегӯяд модари кӯдакон. профилактики для помощи такому ребенку и чӣ тавре ки ваколатдор оиди ҳуқуқи кӯдакон дар вилояти Тюмен Андрей Степанов хабар дод, эҳтимол аст ки бо қарори додгоҳ занро бо кӯдаконаш аз кишвар депортатсия кунанд. дар шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии вилояти Тюмен оиди ҳодисаи рӯйдода маълумоте дода натавонистанд ва хоҳиш намуданд ки барои тафтиши фактҳои овардашуда дархости расмӣ ирсол намоянд. ҷавоби дархост то ҳол наомадааст.